ба вуқӯъ пайвастани садамаҳои марговар мутаҳиягарони барномаро водор мекунад ки ба хотири баланд бардоштани маърифат ва интизоми иштирокчиёни ҳаракати роҳ оиди ҳамин гуна садамаҳо ба шумо маълумот диҳем. Фавти ду инсон дар натиҷаи ду ҳодисаи роҳнақлиётӣ дар гузориши навбатӣ ҷой дода шудааст. ҳамчунин кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар ноҳияи Мастчоҳ як ронандаро дар ҳолати сархушӣ боздошт намуданд, ки худрави тамғаи Nexia-ро идора мекард. аксари вақт риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ сабаб мешавад ки иштирокчиёни ҳаракат ба ҳодисаҳои нохуши роҳнақлиётӣ дучор шаванд, таъкид мекунад бозрасии давлатии автомобилӣ. Санаи 21 декабр тахминан соати 20:20 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мусо Аҳадов Нурулло Мулло Қурбонович, соли таваллудаш 1998, истиқоматкунандаи ноҳияи Айнӣ, ҳангоми ҳаракат дар километри 122-юми шоҳроҳи Душанбеи Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди деҳаи Кумарғи ҷамоати деҳоти Айнии ноҳияи Айнӣ аз ӯҳдаи идора намудани воситаи нақлиёт набаромада ба ҷарраи чуқуриаш 80 метра сарозер шуда чапа мешавад. Дар натиҷа худи ронанда аз ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. Санаи 25 декабр бошад тахминан соати 15:20 ронандаи воситаи нақлиёти мусофиркашии тамғаи Дамас Карим Хуҷаев Ғафурҷон Ҳасанович, соли таваллудаш 1976, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҳангоми ҳаракат тавассути кӯчаи марказии ҷамоати деҳоти Ёва дар рӯ барои мағозаи Шоирабону бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста, пиёдагарди ноболиғ писарбачаи 8-соларо, ки роҳро убур мекард, пахш намудааст ва ҳаракати автомошинаро идома дода аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. пиёдагарди хурдсол аз ҷароҳатҳои ҷисмонии бардоштааш ҳангоми ба беморхона дастрас намудан ба ҳалокат мерасад. худи ҳамон рӯз ронанда Ғафурҷон Карим Хуҷаев ба шӯъбаи милитсия ҳозир ва ба гуноҳи худ иқрор шудааст.